ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи милитсия хабар медиҳад чун ҳамешагӣ шуморо аз ҳодисаҳои ҷиноятӣ ва фаъолияти милитсияи суғд дар 2 ҳафтаи охир воқиф месозад. агар завқи тамошои хабарҳои криминалӣ доред, пас ин барнома барои шумост. дар студия бо хабарҳо Акбар Шарифӣ. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. изҳори пушаймонӣ аз кирдори содирнамудаи ҷиноятӣ шаҳрванд Диловар Мамадов, сокини ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодомро аз ҷавобгарӣ озод намуд. номбурда аз гумроҳзадагоне буд, ки барои содир намудани ҷинояти хусусияти ифротӣ дошта, ному насабаш дар рӯйхати ҷустуҷӯшавандагон меистод. нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Конибодом дар натиҷаи корбарӣ бо афроди бо ҷурми содир намудани ҷиноят дар ҷустуҷӯ қарор дошта, бахусус гумроҳзадагон пайравони гурӯҳу равияҳои фаъолияташон дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ давоми соли равон 2 нафар ҷустуҷӯшавандаро, ки берун аз ҳудуди кишвар қарор доштанд, ба ҳаёти осоишта баргардониданд. шаҳрванд Мамадов Диловар Давронҷонович, соли таваллудаш 1997, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом, ки барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ моҳи августи соли 2022 нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида расман дар ҷустуҷӯ қарор дошт. дар натиҷаи чунин корбарӣ хатои худро дарк бо тартиби муқаррар намудаи қонунгузорӣ, аз ҷумла татбиқи банди эзоҳи моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ аз ҷавобгарӣ озод гардид. далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоварӣ гардида шаҳодат медиҳанд, ки ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ гумонбаршуда Мамадов тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода, фикру ақидаи онҳоро ҷонибдорӣ ва ба бадномкунии мақомотҳои давлатии Тоҷикистон машғул шудааст. чунин кирдори ҷиноятӣ боис мешавад, ки нисбати Диловар Мамадов моҳи августи соли 2022 дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. дарки хатогӣ имкон фароҳам овард, ки ному насаби сокини шаҳри Конибодом аз рӯйхати ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда бардошта шавад. акнун шароите фароҳам гардид, ки номбурда корномаи зиндагиро аз саҳифаи нав, ки ҳаёти осоишта ном дорад, оғоз намояд. эҳтироми падар гарчанде қарзи фарзандӣ бошад ҳам ёфт мешаванд афроде, ки бо қиблагоҳи хонавода муомилаи дурушт менамоянд. дар ноҳияи Масҷо фарзанд падари маъюби худро, ки дар бистари беморӣ қарор дошт, латукуб намуда ба саломатиаш зарар расонид. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Масҷо ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифтанд, ки ҳангоми воқиф шудан аз ҳодиса вуҷуди касро нороҳатӣ фаро мегирад, зеро кирдори ҷиноятиро писар нисбати падар содир намудааст. аниқтараш фарзанд падари дар бистари беморӣ қарор доштаро латукуб намуда қасдан ба саломатиаш зарар мерасонад. шаҳрванд Қарабошев Илҳом Уралбоевич, соли таваллудаш 1982, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Навбаҳори ноҳияи Масҷо, санаи 3 январ падари маъюби худ Уралбой Қарабошеви 69-соларо, ки аз сабаби сактаи қалб 6 сол инҷониб аз пои равон монда дар бистари беморӣ қарор дошт, аз сабабе ки ҳангоми пешоб кардан гилемро олуда кардааст, мавриди латукуби шадид қарор медиҳад. падартон пештарам задагӣ будед шумо? Не, пеш набудам мегӯяд. шумо нӯшокии спиртӣ истеъмол мекунед? Не. айни ҳол дигар фарзандои падартон воқиф ҳастанд, ки падаратон ба ҳамин ҳол оварда шуд? хабар доранд хонангиҳо? акҳо, додар, хоҳар, апҳо? сар ҳамаш хабар дод. чанд нафар ҳастанд фарзандои падарашон? 4 кас. осеби пӯшидаи косахона ва майнаи сар, латхӯрии майнаи сар дараҷаи миёна, шикасти пӯшидаи қабурға, захмҳои гуногун дар қисмати сару рӯй оқибати бадрафтории фарзанд аст, ки дар баробари кирдори ба ҷомеа хавфнок, яъне ҷиноят, фарзанди нохалаф будани ӯро исбот менамояд. тавре дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ ошкор гардид, гумонбаршуда бо маслиҳати пешакӣ бо бародаронаш, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, нигоҳубини падари танҳояшро ба зимма гирифта, бар ивазаш бародарон ба ӯ маблағ ирсол намуда, хароҷоти рӯзгори ӯро таъмин мекарданд. Буна расидан ҷӯната акокалара. Дадамга яшт қара. бародаронаш, ки дар муҳоҷират қарор доранд, нигоҳубини падарро ба зиммааш гузошта, мунтазам маблағ ирсол менамоянд, ки ҳам барои таъмини доруву дармони падар ва ҳам ба худи ӯ мерасад. чаро чунин кардааст, умуман ақлам намегирад.
ман ки дар ҳамсоягӣ зиндагӣ мекунам он рӯз аҳволи бародарамро дида то ҳанӯз ба худ намеоям. Kesak mana shunaqa ahvolda yiqildi dedi. Yiqilgan bo'lsa bansiga olib boraylik dedi. Men so'rashdan ukamni mashinasiga olib keldik, bansiga bordik. ҳангоми расидан ба давраи пирӣ падару модарон умедворанд ки фарзандон барояшон дастёру мададгор бошанд. ҳарчанд бо сад эҳтирому меҳрубонӣ мо фарзандон заҳмати парасторӣ ва хизмати онҳоро ҷуброн карда натавонем ҳам ҳадди ақал бояд таваҷҷӯҳ ва ғамхориро аз онҳо дареғ надорем. Қарабошев Илҳомҷон Уралбоевич ки бо ин кидори қазонаи худ талаботи моддаи 111 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Tojikiston ки он ҷавобгарии ҷиноятӣ барои қасдан расонидани зарари миёна ба саломатиро вогузор мекунад, содир кардааст. ҷинояти дигар ба муқобили ҳаёту саломатӣ ба фурӯш баровардани маводи мухаддир мебошад ки милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов ошкор намуд. Аз гумонбар шудан наздик 1 килограмм воситаи нашадор мусодира шуд ва ин дуюмин корномаи нашаҷаллобии ӯ мебошад. мусодираи 913 аз 3 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ ва чорабиниҳои ғайриошкорои мақомоти милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов мебошад ки ҷомеаро аз хавфи гардиши мухаддароти қотил ҳифз намуд. Шаҳрванд Ҳақназаров соҳибназар Худойназарович соли таваллудаш 1977 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷабор Расулов дар нигоҳдорӣ, интиқол ва муомилоти мухаддарот гумонбар мебошад. тавре дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ маълум гардид, ин дуюмин корномаи нашаҷаллобӣ номбурда мебошад. ҳанӯз соли 2007 Ҳақназаров бо ҷурми нашаҷаллобӣ суд шудааст. Гуфтам амоно фурӯшам ба даст фаромадам. Чӣ буд дар пакет? Маводи мухаддир. Кадом намуди воситаи нашадор буд? Час. майли ба даст овардани маблағи пулӣ бори дигар гумонбаршуда соҳибназар Ҳақназаровро ки мураббии варзиши намуди гӯштинг мебошад ба кирдори ғайриқонунӣ талқин карда дар номаи аъмолаш доғи навбатӣ гузошт. Назорат ва коркардҳои оперативӣ нисбати гумонбаршуда 1 моҳ идома ёфта бо мусодираи наздик 1 килограмм мухаддароти намуди ҳашиш анҷомид. Тасдиқи ахбороти оперативӣ бо натиҷааш ин оғози парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи қисми 3 моддаи 200 Кодекси ҷиноятӣ мебошад. идомаи барнома. Милитсияи шаҳри Конибодом нафареро боздошт намуд ки баъди содир намудани ҷинояти дуздӣ манзили истиқоматии воридгаштаашро оташ задааст. гумонбар дар ҷинояти мазкур Хайрулло Каримов қаблан 5 маротиба барои дуздӣ суд шудааст. санаи 16 феврал дар рӯзи равшан ба коми оташ рафтани манзили истиқоматӣ дар ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом ки соҳибонаш дар муҳоҷирати меҳнатӣ мебошанду он ҷо муваққатан касе зиндагӣ намекунад, барои атрофиён ҳодисаи ғайричашмдош буд. Аммо гурӯҳи фаври тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом зимни аз назаргузаронии ҷои ҳодиса ҷои доштани кирдори қасдонаи оташзаниро ошкор намуд ки содир шудани ҷинояти дуздӣ дар ин манзили истиқоматӣ ва боздошти шахси гумонбар натиҷаи он аст. Дар дораи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ милитсияи шаҳри Конибодом чеҳраи шаҳрванд Каримов Хайрулло Нозирович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи маҳаллаи Қайрағоҷи шаҳри Конибодомро ошкор намуд ки дар ҷинояти мазкур даст дорад. гумонбаршуда Хайрулло Каримов нафарест ки дар пайроҳаи ҷинояткорӣ ба қавле устухонаш шах шуда қаблан 5 маротиба барои дуздӣ суд шудааст. Хайрулло Каримов бо як нафар ҳаммаслаки худ ки ҳарду ба тозагӣ аз маҳбас озод шуда буданд ва айни ҳол милитсия барои боздошти ӯ чорабиниҳои тафтишотию оперативиро ба роҳ мондааст. баъди амали тасарруфкорӣ яъне ба яғмо бурдани телевизор, планшет ва сандуқ бо ҷиҳози арӯсӣ хонаро оташ мезананд. аз ҳамин ҳавлӣ аз ҳамин манзили истиқоматӣ чӣ чиз тасаввур кардед? Телевизор, як планшет, як сандуқ. мақсади оташ задани ҳамин манзили истиқоматӣ чӣ буд? барои чӣ оташ задед? Дузи рӯ шавад гуфта. тавре гумонбаршуда нишон дод медиҳад интихоби манзили истиқоматӣ тасодуфӣ бо мушоҳидаи баста будан бо ресмон ва чангу хоку мағорбастагии дарвоза буд ки аз бесоҳибӣ дарак медод ва барои дуздӣ мувофиқ буд. оташ задан баъди тасарруфкорӣ ба хотири озод мондан аз ҷавобгарӣ анҷом дода шуда дар натиҷаи ин бадрафтори як ҳуҷра бо тамоми амволи рӯзгор ва ошхона ба коми оташ рафта болопӯши дарвозахона қисман зарар дидааст ки тафтишоти пешакӣ хисороти мазкурро наздик ба 80 000 сомонӣ муқаррар кардааст ва барои соҳибмулк зарари ҷиддӣ мебошад. мо оилавӣ расиянда будем, ҳамамо омда лосаа дудиям, ҳамана ҳамсоя мана омда халос кардиям як тарафша раҳмат азо раҳомба. хай ту данашона чӣ бугӯям?
درشان بود لیباس ها پرپ خواهرم من جویز پیویز صندوق خیلی چیزاش بودگی تویگری بارو گه با همش همینجا بودگی سوبیکه عادتی بدی دزدی پیروهای گمون برشده خیرالله کریموف را به سوی محبس خانه هموار نمود. او که با آتش زدن منزل استقامتی میخواست از جنایت را پوشاند باز ژرفتر در گرداب جنایت غوطید. زیرا با دو ماده کودکس جنایتی 244 و 255 نسبت آخران پرونده جنایتی آغاز کرده شده است. نوزیرانی بازرسی دولتی автомобили شعبه یکی وزارت کارهای داخلی در شهر اصفهان قلبکی بودن شهادتنامه رانندگی شهروند عباس حسنوف را معین کردند. این ساکنی ناحیه دیوشتیج که 7 سال پیش حجت حقوق دهنده ساختکاری شده را به دست آورده بود، عاقبت کردارش آغاز پرونده جنایتی می باشد. ҳайати шахсии шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара зимни хизматбарӣ ва назорат аз болои иштирокчиёни ҳаракати роҳ идораи воситаи нақлиёт бо шаҳодатномаи қалбакиро ошкор намуданд. ронанда Ҳасанов Аббос Шокаримович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштич воситаи нақлиёти тамғаи Митсубисиро идора мекард ва барои қоидаваи ронкунӣ боздошт гардида дар ҷараёни санҷиши ҳуҷҷатҳои ҳуқуқдиҳанда нозири бозрасӣ аломату нишонаҳои қалбакӣ доштани шаҳодатномаро мушоҳида намуд. ҳангоми хизматбарӣ дар кӯчаи марказии шаҳри Исфара воситаи нақлиёти тамғаи Митсубиши рақами қади давлатиаш 0335 VR02 таҳти идораи ронанда Ҳасанов Аббос Шокаримович сокини ноҳияи Деваштиш боздошт карда шуд. дар рафти санҷиши ҳуҷҷатҳо қалбакӣ будани шаҳодатномаи ронандагӣ шубҳанок буд. бинобар ин аз тарафи кормандони шебедия шавкатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара санадҳои лозимӣ тартиб дода шуда. хулосаи ташхиси криминалистӣ дурустии тахмини нозири бозрасиро тасдиқ кард. шаҳодатномаи ронандагӣ ба шаҳрванд Аббос Ҳасанов тааллуқ дошта бо дараҷаи Б барои идораи нақлиёти сабукрав бар алоқ қалбакӣ буда 15 марти соли 2016 бо роҳи сохтакорӣ таҳия шудааст. ҳарчанд ронанда Аббос Ҳасанов давоми 7 сол шаҳодатномаи қалбакиро дар ихтиёр дошт, ошкор шудани кирдори ғайриқонунӣ сохтакории ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳанда ӯро ҷавобгар намуд. зеро бо кирдори худ талаботи меъёрҳои дар моддаи 340 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар шударо вайрон ва дар асоси ҳамин модда нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ҳамин хел баробар як шахс ба номаш соҳиб 30,000 рублей пул додам. ҳамаи чӣ ман сохт. ҳамин ки ягон ки автодроми ки чӣ иштирок кардаги нестам. ягон муассиси ронанда тайёркунӣ таҳсил накардаед. баъд ҳамун шаҳодатномаи ронандагӣ сохтагӣ ки шумо мошин идора карда гаштед. шаҳодатномаи ронандагӣ аз ҳуҷҷатҳои ҳуқуқдиҳандаи маҳсуб меёбад ки барои ба даст овардани он шахси ҳаваси ронандагӣ дошта баъди гузаштан аз марҳилаи таълимӣ бо супоридани имтиҳони назариявии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва гузаштан аз санҷиши амалии қобилияти ронандагӣ шаҳодатномаро соҳиб мешавад. дар шароити имрӯза дилхоҳ нафари орзуи ронандагӣ дошта метавонад бо роҳи қонунӣ шаҳодатномаи ронандагӣ ба даст орад. таҷрибаи ҳаётӣ борҳо исбот кардааст ки иқдоми ғайриқонунӣ умри кӯтоҳ дорад, ба мисли ҳодисаи ҷиноятии мазкур. мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати ташкилкунандагони қиморбозӣ таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуд. як гурӯҳ сокинони вилояти Хатлон дар ҳудуди бозори Атуши ноҳия лотареяҳои худсохти спринтро бо ваъдаи ба даст овардани даромади пулӣ ба фурӯш бароварда маблағи сокинонро бо роҳи фиреб ба даст меоварданд. шикояти якчанд нафар ҷабрдида ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки дар натиҷаи мардумфиребӣ як гурӯҳ ташкилкунандагони мизи лотареяи гӯё бурдноки спринт ки дар назди гузаргоҳи зеризаминии саҳни маркази тиҷоратии Суғдиён воқеъ дар шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров маблағи пулӣ аз даст доданд, милитсияи ноҳияро барои чораҷӯӣ ва пешгирӣ аз доман паҳн кардани кирдорҳои ғайриқонунӣ водор намуд. муайян карда шудааст ки гурӯҳи 4 нафараи қиморбозон аз ҳисоби сокинони ноҳияи Рӯдакӣ, Восе ва Муминобод лотареяҳои бурдноки худсохро таҳия намуда бо ташкили саҳнаҳои бардурӯғи бурди маблағ ва тарғиби он раҳгузаронро ба бозӣ ташвиқ карда ҳангоми ворид шудани шаҳрванд ба бозӣ ӯро фиреб медиҳанд. ҳамҷа якта бача дасти ман гирифта 170 сомон пул бурид.
وای برفتم با منم سانی بازی با وای شدم که یا بازی که ببینم گفته شده ببینم با پول برآمد سیسیگه همین خیلی کرده پول سر کلانتر شد و آخرش با بوی دادم. چند مقدار مبلغی پولی بوی دادی؟ 2800 سوم. یعنی آدم میبردگی آدم میبرامی آدم خودمونه. یعنی آدم ببونه شما مبلغی پولی به دست نمیاره. یا خیلیش میاره یا خیلیش نمیاره. پولی کم میاره. тавре нозири минтақавии милитсия зимни пешбурди маводҳои санҷишӣ муайян намуд аз 50 то 2800 сомонӣ зарари молумулкиест ки нафарони ба бозӣ ҷалб гардида аз даст доданд. Ин нави қиморбозӣ бо фарқ аз дигар бозиҳои саргармкунанда дар он аст ки баъзан иштирокчӣ бурд мекунад, аммо ин бурд маблағ ё тӯҳфаи ночизест ки аз 20 ё 30 сомонӣ зиёд буда наметавонад. ҳолон ки бо умеди бурд барои кушодани як лотарея 10 сомонӣ пардохт карда мешавад ва ҳолатҳое низ ҳастанд ки шаҳрванди саргарми бозӣ 50, 100 ё аз ин шумора зиёди лотареяро мекушояд. 4 нафар дар ҳайати гурӯҳ аз шаҳр ноҳияҳои Ваҳдат, Рудакӣ, вилояти Хатлон мо дастгир кардем ки бо бозиҳои ҳамин хел қиморбозӣ лотор спринт бозӣ мекарданд. мо нисбатшон чораҷӯӣ кардем ки бо ҳаракатҳои ғайриқонунии қалобию яъне бо мардумфиребӣ мардумро фиреб карда бо ҳар гуна бозиҳои яъне рақамгузорию ҳар хел мардумфиребӣ машғул мебуданд. мо ин касоро дастгир карда нисбатшон протоколҳои вайронкунии маъмурӣ тартиб додем. агар як қисми ташкилкунандагони мардумфиребиро нозири минтақавии милитсияи ноҳия муайян ва нисбаташон барои ташкили қиморбозӣ дар ҷои ҷамъиятӣ бо дастрасии талаботи моддаи 465 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ маводи маъмурӣ тартиб дода бошад, аъзоёни дигари гурӯҳро дар асоси шикояти дуд ҷалб дида кормандони хадамоти огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намуданд. Pulimi уже did 300 so'm nishon diyam dastashon be gifu yakta chipte be dars so'mtid ku tiyam shodan mani mardak istodas gufti ino kadi svara shud ku pula tegoyam nadod уже вымогать kados fahmidam hamin xilak chiz be frondam bad 1200 tid ku hamon mardagam sarasuma shudam meburam vay kunid ku نشان داده بود 1200 هم گرفتم تو وای کدای بودم گرفت دستش به بعد یک تا چیپته نشان تیه بود چیپتش داد هم تو کشام گفت که 2400 سوم نشان میتید پلاتون گفته میبرد نباشم نمیتید من گفتم شوخی نگو من پنسیونر من گفتم پولم گرانده تیه گفته آوا تیله کرد ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем ки аз ин гуна бозиҳо интизори бурд нашаванд, зеро чунин нави бозӣ як нави қиморбозӣ ва мардумфиребӣ буда ҳайати гурӯҳи дар бозӣ ҷамъ шуда танҳо ба хотири ҷалби мардум вонамуд месозанд ки иштирокчӣ бозӣ бурд кард. ҳолон ки нафари бурд карда одами худӣ аст. дар рӯзҳои аввали фаъолияти мардумфиребӣ дар ҳудуди вилояти Суғд нисбати ташкилкунандагони бозии лотарея милитсия таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуда бошад ҳам роҳи осони нест кардани ин гуна бозӣ дар ҳоле фароҳам аст ки мардум чунин бозиҳои ғайриқонуниро инкор ва аз иштирок худдорӣ кунанд. мавзӯи дигар бо мақсади баланд бардоштани масъулияту одоби пиёдагардӣ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон аз 10 то 20 феврал дар қаламрави ҷумҳурӣ бо ибтикори раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ амалиёти пиёдагард баргузор гардид. аз рафти ҳамин гуна чорабинӣ дар шаҳри Конибодом гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. масъулини шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом баҳри дар амал татбиқ намудани талаботҳои амалиёти профилактикии пиёдагард ки мутобиқи нақшаи кории раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ дар саросари ҷумҳурӣ аз санаҳои 10 то 20 феврал роҳандозӣ гардид, тадбирҳои зарури андешида дар баробари корҳои ташвиқотӣ тавассути воситаҳои ахбори умма, насби эълонҳо дар ҷойҳои ҷамъшавии одамон, воситаҳои нақлиёти мусофиркаш дар ҷодаҳои нақлиётгарди ҳудуди шаҳри Конибодом бо пиёдагардони гуногун синну сол суҳбатҳои профилактикӣ анҷом дода, ҷиҳати риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ ба иштирокчиёни ҳаракат дастур доданд.
дар ин раванд ба маърифатнок намудани ноболиғону наврасон таваҷҷӯҳи махсус дода шуд. суҳбат бо ронандагони нақлиётҳои мусофиркаш ва даъвати онҳо барои мусофиркашонии муназзаму ботартиб ба мисли ҳамлу нақли мусофирон мутобиқи нишастгоҳ, гирифтан ва фуровардани мусофир дар истгоҳ самти корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо ронандагон буд, ки метавонад барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ мусоидат намояд. ҳарчанд пиёдагард ҳамчун иштирокчии ҳаракат дар роҳ уҳдадор аст, роҳро аз ҷои муқарраршуда гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва рӯизаминӣ аломатгузоришудаи бехавф гузарад, мутаассифона на ҳама пиёдагардон ин талаботро риоя менамоянд. ин дар ҳолест, ки риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ бахусус аз ҷои муқарраршуда гузаштани пиёдагард нишонаи ҳаётдӯстӣ бо интизомӣ ва маданиятнокии ӯст. натиҷаи фаъолияти хизматӣ ва таҳлилии шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом нишон медиҳад, ки баъзе аз шаҳрвандон ҳангоми аз як самт ба самти дигари роҳ гузаштан ба меъёрҳои пиёдагардӣ комилан беаҳамиятӣ карда, аввалан ҷони худро дар хатар мегузоранд ва баъдан чунин амали ноҷо ба рух додани ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ мусоидат менамояд. дар давраи амалиёти навбатии пиёдагард нозирони бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Конибодом 116 ҳолати қоидавайронкунии пиёдагардонро ба қайд гирифта, дар асоси талаботи моддаи 340 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ баргакҳои ҷаримавӣ тартиб доданд, ки ҷаримаи он ним нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 34 сомониро ташкил медиҳад. тавре дар барномаҳои қаблӣ маълумот дода будем, барои бо шиноснома таъмин намудани хонандагон хадамоти шиносномадиҳӣ услуби хизматрасонӣ ба наврасонро соддаву дастрас гардонида, ҳамчунин бо ташкили чорабиниҳои тантанавӣ шиносномаи онҳоро месупорад. чунин наворҳо аз ҷамоатҳои деҳоти Сурх ва Ворихи шаҳри Исфара дастраси мо гашт, ки аз корбарии масъулин дар ин самт гувоҳӣ медиҳад. барои гирифтани шиноснома сокинони ҷамоатҳои деҳоти Чоркӯҳ ва Сурхи шаҳри Исфара мушкилие надоранд, зеро ҳар як муроҷиат дар доираи меъёрҳои муқарраршудаи қонун баррасӣ ва шаҳрвандон бо шиносномаҳои миллӣ ва хориҷӣ таъмин карда мешаванд. ҳамин аст, ки дар хадамоти шиносномавию ба қайдгирии ин минтақаи назди сарҳадӣ навбатпоӣ дида намешавад ва сокинон аз хизматрасонии кормандони хадамот қаноатманд ҳастанд. дар натиҷаи ҳамкорӣ бо муассисаҳои таълимӣ ва корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо хонандагон бошад, дар баробари ба синни шиносномагирӣ расидан, яъне 16-солагӣ, ки муҳлати шиносномагирӣ фаро мерасад, наврасон сари вақт шиносномаи худро ба даст мегиранд. чанде пеш чорабинии мутантани шиносномаспорӣ ба хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 ҷамоати деҳоти Сурх баргузор гашт, ки хизматрасонияш ба минтақаи маъмурӣ хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи 2 вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара вобаста аст. дар фазои тантанавӣ 45 нафар навраси ба синни шиносномагирӣ расида соҳиби шиноснома гаштанд, ки аксарияти онҳо хаткунанда ва довталаби донишҷӯӣ мебошанд. бо гирифтани шиноснома мо имконият дорем, ки дар супоридани имтиҳонҳо дар маркази миллии тестӣ озодона иштирок намоем ва метавонем, ки дар оянда дар донишгоҳҳои олии ҷумҳурии тоҷикистони азизамон таҳсил намоем ва соҳиби касб шавем ва парчамбардори ин сарзамини нозанин шавем. дар муҳлати муайяншуда гирифтани шиноснома аз маълумотнокӣ ва огаҳӣ доштани наврасон аз талаботи қонун дарак медиҳад, ки натиҷаи корбарии масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи 2 вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара мебошад. қабули дастаҷамъонаи ҳуҷҷатсупории муҳассилини мактабҳо барои таҳияи шиноснома ба хадамоти мазкур ва баъди омода гаштан ташкили ҷамоатҳои тантанавӣ низ барои таъмини талаботи қонун мусоидат намуда истодааст ва бо назардошти натиҷабахш будан ба ин намуди коргузорӣ масъулин таваҷҷӯҳи махсус медиҳанд. дар ҳар ҷамъомади ташкилшуда нозири калони хадамоти мазкур подполковники милитсия Нуриллобек Ҷуразода аввалан вобаста ба шиноснома ҳамчун ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ маълумот дода раванди соҳиб шудан ба онро мефаҳмонад. ҳамзамон оиди низом ва реҷаи шиносномадорӣ маслиҳатҳои ҳуқуқӣ дода мешавад. زیاده از 40 نفر خوانندگان این درگاه علم و معرفت صاحب شناسنامه ملی گشتند. در آینده ما کوشش میکنیم که باقی مانده خوانندگان را با شناسنامه ملی جمهوری تاجیکستان تأمین نموده همکاری خود را با شعبه شناسنامه دهی مستحکمتر نماییم.
бори аввал гирифтани шиноснома дар вазъияти тантанавӣ хонандагони муассисаи таълимии рақами 26 ҷамоати деҳотии сурхи шаҳри Исфараро хело рӯҳбаланд намуд. Бо гирифтани шиноснома аз ин баъд онҳо метавонанд мустақилона дар муносибатҳои ҷамъиятӣ иштирок намоянд. дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара низ барои дар муҳлати муқарраршуда ва саривақт таъмин намудани хонандагон бо шиноснома масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо хонандагонро пурзур намуда дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои таълимӣ дастрасӣ ба шиносномаро барои онҳо соддаву осон намуданд. чанде пеш дар қасри фарҳанги ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара вохӯрии нозири калони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ оид ба хизматрасонӣ дар ҷамоати деҳоти ворух лейтенанти калони милитсия Фирӯз Нуралиев бо хонандагони синфҳои болоии 9 муассисаи таълимии ҷамоати мазкур баргузор гашт. тавре дар ҷараёни вохӯрӣ таъкид гардид, шароитҳои муҳайё гардидаи хизматрасонӣ имконият медиҳад ки ҳар як шаҳрванд бе мушкилӣ соҳиби шиноснома шавад. аз он рӯзе ки дар ҷамоати деҳоти ворух шуъбаи вазорати корҳои дохила кушода шуд, аз рӯи пешниҳод хоҳиши мардум дар ин ҷо хадамоти мизи шиносномадиҳӣ ташкил карда шуд ва то имрӯз аст ки масъулини ин мизи шиносномадиҳӣ хуб кор мекунанд ва мардуми ворух пештар масофаи дурро тай карда ба шаҳри Исфара ё деҳаи Чорку рафта шиносномаи худро мегирифтанд ва ҳоло дар ҳамин ҷо шиносномаи чӣ хориҷӣ ва чӣ дохилиро мегиранд. дар ҷараёни ҷамъомаде ки дар қасри фарҳанги ҷамоати деҳоти ворух баргузор гашт, 20 нафар хонанда дар фазои тантанавӣ соҳиби шиноснома гашт. барои он ки хонандагони хатмкунанда аз ҷиҳати супоридани ҳуҷҷат ба маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд, имрӯзҳо дар тамоми хадамотҳои шиносномадиҳӣ анъанаи хизматрасонӣ дастаҷамона ва бенавбати хонандагон ба роҳ монда шудааст, ки бе иштироки волидон сурат мегирад. яъне ҳуҷҷатҳои лозимӣ аз ҷониби омӯзгори роҳбалад аз рӯи номгӯе ки хадамот пешниҳод намудааст, ҷамъоварӣ ва қабули дастаҷамонаи як синф ё гурӯҳи хонандагон ташкил ва баъди омода шудани шиносномаҳо ҳуҷҷати мазкур дар фазои тантанавӣ ба соҳибаш супорида мешавад. навоварии дигаре ки масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ оид ба хизматрасонӣ дар ҷамоати деҳоти ворух дар самти фаъолияти худ ҷорӣ намуданд, ин таъсиси гурӯҳҳои тарғиботӣ аз ҳисоби хонандагони фаъол мебошад, ки дар байни ҳамсолони худ корҳои ташвиқотӣ бурда барои саривақт гирифтани шиноснома аз ҷониби онҳо мусоидат менамоянд. ҳар як шаҳрванд ӯҳдадор аст ки ҳангоми ба синни 16 расидан ӯ бояд шиноснома гирад. дар ҳолати саривақт нагирифтани шиноснома тибқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурӣ аллакад ӯ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда мешавад. аз ҳамин лиҳоз аз ҳама шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ба синни 16 даромада ҳатман муроҷиат кунанд ба тамоми воҳидҳои хадамоти шиносномадии ба қайдгирӣ. дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара давоми 2 моҳи сипаришудаи соли 2023 67 нафар сокини маҳаллӣ бори аввал шиносномаи шаҳрвандии Тоҷикистон гирифтааст, ки аксарияти онҳо хонандагони мактаб мебошанд. ҳамчунин 155 нафар шиносномаашро бо шиносномаи намунаи нав иваз кардааст. ин натиҷаи хизматӣ ба корҳои фаҳмонидадиҳӣ алоқаманд мебошад. инҷо расидаем ба интиҳои барномаи имрӯза. ободии рӯзгори ҳар яки шумо тамошобинони арҷмандро таманно намуда, милитсия ба қадри неъмати бебаҳои осоиштагӣ расиданро тавсия медиҳад. талаботи қонунро риоя кардан ва ваҳдату сарҷамъӣ кифоя аст ки сулҳу осоиштагӣ дар ватани мо пойдор гардида макони роҳат барои хурду бузург бошад. то дидори навбати хайр.